Ман Москва омадагӣ бояд 40 рӯз пас мерафтам, акаҷон, натонистам ба сабабе ки мошенник мара паҳн карди, ака. Ба номи Худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон. Дӯстон ва бародарони азиз, фикр мекунем, ки айболои ковер бадбахти худозадаи беномуса шинохтем, ки гап дар бораи кӣ меравад. Гап дар бораи як шахсияте меравад, ки, бародарои азиз, касоне ки видеои пешинара дидагӣ нестай, гап дар бораи ҳамон одам меравад. Далер аз шаҳри Кулоб, бадбахти беномуси бевиҷдон, номи Кулоба пас кардӣ ту, номи бачаҳои Кулоба пас кардӣ ту. Дар ҳар ҷо як беномус будай, як бевиҷдон будай, як беғайрат будай, ки и бадбахт як афлонс будай, афлонсай, алфонсай, ҳамухелӣ будай, як бадбахти афлонс будай, як беномусе будай, ки занои тоҷика дар Россия истифода мебурдай. Бародарои азиз, апаву хоҳаро, ҳар видеое мекунам, бо далел мекунам. Баъзан беномусо, бевиҷдоно, беғайрато мебуроен, гапҳои бад гап мезанен. Шумо ку дар баданатон номус мондагӣ нест, виҷдон мондагӣ нест, ғайрат мондагӣ нест. Аллакай ку кӣ будаантона ва чӣ будаантона дар комментариҳо нишон додесен. Пушти ҳами бадбахта гирифтесен, ҳами беномуса гирифтесен ва баъзани шумоам ранги ҳами беномусен, ки ғайрат надорен, номус надорен, виҷдон надорен. Шумо ки кора дидаву мегарден, мегӯен дурӯғай. Дурӯғ боша, модара нигоҳ ку, зора кудиша монаш камтарак шо. Ман ин қадар хоҳиш дорам, ки ҳамон одам мара хушрӯ гӯш куна, бифаҳма. Идо фармайн, ҳамин хел видеообращение кардам. Хоб, кам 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 гирамонем, камтарак мондем. Бисёриётон дар бораи видео гаштем, гуфтем, ки 2 сол пул дасти чӣ мекова, э, иҷа дигар гапа, иҷа чӣ хеле боша. Агар чӣ хеле ки гап набоша, мардак шида, ба нанг, ба номус шида, мард кадом марда меган, ҳамун мардера меган, ки камтарак номус дошта боша, камтар виҷдон дошта боша, камтар ғайрат дошта боша. И хел беномусо вақте ки зани тоҷика зан гуфта мегираву беномус истифода мебарад, солҳои сол ба ном зан, ба ном зан пулоша гирифтаи худ мекуна, дар зиндагӣ, дар эҳтиёҷоти худаш сарф мекуна ва баъзанша мегарда, мега, ки ман шумода, ман ҳоҷи Далерам, ман хона мекунам шумода, мега. И бадбахти беномус мардум ман ҳамин хел муаррифӣ карда, хича хича ҳамин хел шинос карда, мега, ки ман, мега, намедонам и ҷияни вазир боша ё ҷияни Раими Ғармӣ боша, ман намедонам и киай. Хича гуфтае, ки ман ҷияни Раими Ғармиам, хича гуфтае, ман бачаи вазирам. Беномуси беғайрат биромадай, мардум хича ҳам муаррифӣ карда, шайтонӣ карда, мардума гуфтае, ман шумода хона метам, хонара метам тонаву пули документа шумо метен. Ака, бародарои азиз, апаву хоҳаро, ман мефаҳмам, ози бисёриётон мегардем, мегӯян, ака, хонаро дода надод, як документша ба номаш карда наметонам. Ман мефаҳмам шуморо, бародари азиз, лекин, бародарои азиз, ин мошенники бадбахти беномуси беғайрат ҳамин хел фреб карда. Мегӯян ку, камбағала дар болои шутур саг мегаза, ҳамин як матал астай дар мода. Ҳамин хел шидагия, бародари азиз, ҳамин аз фурсати муносиб истифода бурда, ин бадбахти беномуси беғайрат мегирад, занои тоҷика истифода мекунад. Майлаш, яташ зануш, яташ хоҳархонуш, яташ апахонуш, як одами эҳтиёҷманда, ки чандин боро буромада болои экран. И ғайрати ҳар зан, ҳар як инсон нест, ки болои экран бурои ай мардум илтимос кунад, ки кӯмак кунед. Як занаке, ки болои экран чандин боро болои экран буромадагиай, зора кардагиай, илтимос кардагиай, ки мардум кӯмак кунед, мардум кӯмакш кардагиай. И бадбахти беномус дар связь буромадагиай, гуфтагиай, ки ман авҳоли кӯдаки тра дидам, авҳолаш бениҳоят бад, ман тада як хона мегирам, и хел мекунам, у хел мекунам. Гапоям апарамон полный монш. Ассалому алайкум, акаву додарои аҳли исломи ва махсус ба муҳоҷиро, апау хоҳаре, ки дар шаҳри Москваанд. Ман Москваро дидагим, акаҷон, ба хотири фарзанд рафтам. Акаҷоно, ҳами шумоён дастгирӣ кардем, бо дастгирӣ дар Тоҷикистон, дар Москва дастгирӣ кардам. Ба ӯ бачае, ки бефарзанд буда, бачаи мана дастгирӣ кард. Худованд нигаҳбоншон боша, Оллоҳ файзи бараката дар хонадоншон бирезона, фарзандои солеҳ солеҳ барояшон насиб бигардонад. Акаву додаро, хотири Оллоҳ, ман хостам соҳиби як хона шавам, дарои квартираи мардум ҳамон нашид. Ма бачаки касали мамондум, хостум ки соҳиби хонаша мана бачаи вазири тандурустӣ гирифтагия, номша Амардин гирифтагия. 83 ҳазори урусӣ барои хона гуфт, 10 000 барои маз гуфтагия. Бо гуфт, ки 5000 дига бите, ки барои чочка шаҳрнома кардам, паспорта парто, шаҳодатномаи кӯдако. Кӯдакои ман шаҳодатнома надоштанд, дута майдак. Мамам даводав кардум, шаҳодатнома ба номи худам гирифтумшон. Акаҷонро як дастгирӣ кунанд, мошенника, ба хотири оло ча Амардин гирифтаги, рами ғармӣ гуфт, тағои майдон соҳиби хона ва дард мекунем. 9 сол чи дар оба мекашем, вале алгебрагия метидем. Акаҷон, ман мехоҳам як сарпаноҳ кунам, вале магира давом бутум, ба хотири оло, акаҷон, афкор шудам. Акаву додаро, ман Москвай омадагӣ, бояд 40 рӯз пас мерафтам, акаҷон, натонистам ба сабабе ки мошенник мара паҳн карди. Ака, акаҷон, моҳи август буд, ки гирифтак, то ҳозира, акаҷон, номерош кор намекунад. Хотири оло як бор 83 000 гирифтаги, 45 000, 15 000, 10 000 гирифтаги, 4000 тоҷикӣ гирифтаги. Акаҷон, 93 000-и русия, 4000-и тоҷикӣ. Ака, додарои намай Москвай омадагим, анализои бачама ина, чи ренги ноша, ака, ина ренги ин. Акаҷон, ба ҳурмати худо, ина Ҳамидов Абдуллоҷонан, ина Ҳамидов Абдуллоҷон. Хотири оло афкор шудам, ба хотири фарзанд чикор кунам, ман ночорӣ. Бародари азиз, гӯш кардем, ина барои иш чӣ мегӯед шумо? Беномусое ки дар комментария гапҳои бад нависондем, беғайратое ки дар комментария гапҳои бад нависондем, барои иш чӣ мегӯед? Як ташу хел, ду ташу хел, сеюмшам ждать кунед, озу сеюмша ждать кунед. Шумо дар ҳамин гап чӣ мегӯед шумо? Ина ин апара нигоҳ кунед, дар чӣ аввала охи асей. Ман, бародарои азиз, аслан, апа, хоҳаро, аслан ман хел гизалаи хеле вай нестам. Вақт ки ман аввала мебинам, ман худ ман дар ҷои ҳамин шахсиятҳо мемонам, ки чӣ хел худ ман тасаввур мекунам. Ман наметавонам худ ман қапида. Далер, зани тира, духтари тира, хоҳари тира, очаи тира, модари тира мам ана михел кунам. Мам медонӣ барои чи? Барои анаму гапҳо мон гапоша. Алё. Гӯш кун мара. Адрес. Адрес роӣ кардум. Кудом адрес? О, адрес гиҷо буда, адрес ҳами гузини? Гиҷо буда адрес ҳами? Петухона. Петухона да буда, керум дадана. Патта. Сияпама паронумад. Э, очанала, ту мара угрожать наки, ту мара бо мегумуд, э, ту мара угрожать наки, ту як, ту я никтои, ту, э, дар зиндагӣ ту я никтои. Гудиш мо та вақти запись киндам, ба то гул, ба то вақти вақти запись киндам, ба Охи очаналат, охи очаналат, ту ҳақорат кунӣ, ман хаб кунам, бестам? Э, ҳаромзода. Ҳаромзода отатай, очатай, ҳаромзода. Ту доказать ки бизи мара як да, эй, ту як бизи мара доказать ки, якташа, бисёр не. Э, очаналат, э, ҳаром, э, бумбр, занои муҳоҷир, занакои ғариба им ахмақ кардӣ. Пага як видеои дигар накардам, ма пидарас. Гӯш ки, очаналат. Хорошо, бея минут, гӯш ку, майлиш. Э, очаналат, ӯ занат буд, гӯш ку, ӯ занат буд. Ина як занаки дигар, ду занаки дигар бош шикоят кардагиай. Дадай очайта двойной. Ҳаромзод. Ина ин Далери ҳаромзодай. Далере ки хчак дар падари очаву отаи ин налат беномус адрес гуфт. Ман адреса роиш кардам. Дигар мардаки айда намешава. Ина местоположение роӣ кардам. Дигар мардаки айда намешава. Я очаналата, я мошенникаи. Хоб. Ин гапҳои анами ҳоҷи Далери беномусай. Мардуми Кулоб, ин беномуса бишносен, бидонен. Аллакай чандин то шинохтен шуда, телеграм нависонден аллакай, ки ин беномус. беномусе ки номери як ягай. И беғайрат дар кунш як турсик надоштай, дар ҳамун хонаш як ака доштай, ҳамун акашам як кам бағали бечора будай. И падарсаги падарлаънати хонавайрон бо мана угрожать мекуна. Дале ту ку эй, ту бовар ки як чанги попшим ай ту да болотарае ки ҳамура ба даст тоза мекунам. Ҳамин чанги попшима ман ба даст тоза мекунам. Тура ку як эй, ту як мус ай мусур да паси ту лаънатӣ. Ту падарсаг, ту қадар ҳақорато кардӣ, ман ҳама гапҳои тура намемонам. Гапот ҳастай. Барои ҳамин ту ҷавоб дода наметонӣ ба гапот. Адрес, адрес гуфтӣ, адрес рӯй кардам. Омадӣ, ту ғайрата надорӣ. Барои ки чӣ хеле гуфтум, кунта мехапум ку, мехапиду меомадӣ. Ҳамон адреси рӯй кардум, та биомадӣ, ман местоположение рӯй кардум, адрес эй, местоположение рӯй кардум. Ту якум бор зан задӣ, хита умед гирифтӣ. Дуюм бор зан задӣ, хита Фирдавс гирифтӣ. Сеюм бор зан задӣ, гашти гуфтӣ ман далерам, қатил во бихӯрам. Э беномус, ту беномусӣ. Ту я очаланатӣ, ту я оталанатӣ, ту я духтарталоқӣ. Духтар таку эй, ва номи Худо, я номард ранги худ пайдо мешава, духтар таку ай ҳамиёда бадтар мекуна. Я намуд истифодаш мекуна ку, талпавой мумкин истифодаш кунанд, талпавой духтар танам хеле истифода мекуна, одам пайдо мешава. Ту лаънатӣ ку, бад мефаҳмӣ дарди фарзанд чие, дарди инсон чие. Албатта дарди ҳар як касалира ҳар як дарманд мефаҳма, ҳар як касалидор мефаҳма. Ту бадбахт, ту номард, ту ноҷавонмард, ту беномус, як беномуси дале. Ту номус надорӣ. Ту номи кудоба пас кардӣ, ту як шармандатарини ту. Ту май хелим, ту як мусури ту намегум, ту як чорти ту. Ту туворе беномус, ту як беномусӣ. Ту ғайрат надорӣ, ту ғайрата надорӣ. Фаҳмидӣ ё чаланат? Бояд далели дига, бояд доказати дига. Фреб карда хона метун гуфта як апаи ма шумода ки эҳтиёҷманда мон голосои апара. Чо кардӣ? Чо до куҷо гумӣ? Чӣ пешина хондем бро? Э, комита мерете? На, ора бар, ҷои туй мераван чӣ мекунам? Баршон ябора. Баршон биё ба хонара, биё ман мерам хона давеш. Алло, ура гуфтам, ман ура гуфтам, ку рӯзи душанбе ман мерам мегирамаш, бигира додарша, ягон каса, акаша, ё ягон шиносша, ягон мардака бигира, бигирам қирғанш барма. Охи қирған ту вай документҳои вай занака гуфтӣ ки қарору сертификат ҳамаш будай, бо чӣ документ? Сертификат ягон чиз ба номи ӯ нестай. Фаҳмидӣ? Ягон чиз ба номи нестай. Ура барои гӯш ки гап ҳамихта профессор наги, ягон бало намедихта профессор наги. Бигира коғазоша бира переоформить кунем, битемш тамом. Ман ягон капек ремонт, темонт, ягон чиз ман далши ура намекунам, ман чор девор покунам химетимаш. Фаҳмидӣ? Баъд худаш шкатур, даму шкатур, стяжкаи пол, фаҳмидӣ? Чизе ки кабдӣ ку, ҳамин чизе ки кабдӣ. Унаму хел, унаму хеметимаш. Ман ура намехезам ремонт кунам битимаш дига. Фаҳмидӣ? На он боядат боша, сетка харида будем барои пол. Тастай? Хай. Барои стяжкаи пол рехтам. Шкатуруш дабудам. Шкатуруш дабудам. Ҳамун чизо кагиам. Фаҳмидӣ? Ҳамун чизо ҳамун чизоро мекунам, мегираш ҳамун хел тамом дигар акмаро намехезам ура ремонтш кунам битумаш. Ҳамун чи хеле аст, ҳам хел шама гуфтум, ҳам хеле гуфтум, ҳам хел зиндагӣ мекунам. Дом будай? Дом буд шидаге. О кори бернашона, бернаша ба ӯ дурам дахл надорад. Одамохшон онҷа хонашон ремонт кисан. Уши ягон кор надорад дига. Ӯ ҳаму гуфт ки ман ҳаму хел битеш, ман хел зиндагӣ мекунам. Фаҳмидӣ? Ман ҳаҷишга рафтам. Чо каяка? Гӯш кардем. Ина, ина ин сеюм одама. И апа ба чӣ хотир голосовой кард, голосовойша монда худаш видео накард ки ӯ додари азиз шум гуфт, мақсад хай шуш иҷозат надода иша барои ҳамин видеора кардан. Ина ҳамин одаме ки қатъи ҳамин далери падарсаг гап задагия. Далер, ту ноҷавонмардӣ, ту мардак нестӣ. Валлоҳи қасам, Просто ку ранги худат бадбахто бисёре дар комментария гапҳои бад гап мезанам ва ба хотири ҳамин риш набошам ку очата ку реальный ҳақорат мекардум, реальный, фаҳмидӣ? Духтарта реальный ҳақорат мекардум, реальный. И хеле гапи пасту баланд не, реальный гап мезадум, фаҳмидӣ? Ҳаромзод, беномус, бевиҷдон. Ти эй, ту медонӣ холаи кияй? Холарамо фаҳмидӣ? Ту дар кии ту? Ту на хола гуфта, ту кии ту? Ту даже ба ҳамиам арзанда нестиву ту инемии ту. Хуб, бародаро, апаву хоҳаро, аз ҳамаи шумо хоҳиш, эҳтиромона хоҳиш, ҳамин падарсага касе ки мебина, касе ки дидай, касе ки дар куҷо зиндагӣ карданаша медона, дар ҳамин комментария менависем, дар телеграм комментарияро ман намехонам, бародари азиз. Дар ҳамин телеграм ссылка мемонам, дар ссылкаи ҳамин телеграм, дар ҳамин таи комментария ссылкаи телеграма мемонам. Дар ҳамин телеграм бинависонем, ман телеграма тез-тез хабар мегирам. Дар ҳамин телеграм бинависонем, ҳамин бадбахта бираванд, одамои ҳастае ки, яъне одамои соҳибдаракҳои ҳамиё бираванд, чораша бибинанд, пули одама бигиранд, ин мусра ё наказать кунанд. Ту чӣ хеле гуфти бутулка мезанӣ ку, аки бутулка занӣ, ту тамошо ки ки дар ки бутулка мезана, ту тамошо ку. Ту пидр, ман ранг ту ягон бесоҳиб нестам, ту бесоҳиби, дар асл як бесоҳиби падар лаънати падарсагӣ, ту ягон кас нестӣ. Апаву хоҳаро, муроҷиат ба шумо. Шумо Россия шукрӣ меоен ё ин ки коркунӣ? Апаву хоҳаро, шуморо инам хеле бадбахто истифодатон мекунанд, фиребтон мекунанд, пули коркардагитона дар эҳтиёҷи шахсии худшон мегардонанд. Як бангии проституткаи, як нашамандаи шумо чӣ хела бовар мекунед? Шумо шу када гирифтем баъзеёт иҷа не апа яги апа мақсад гап дар неишта рафта, ози видеои мондагӣ гап дар ин рафтисаги, баъзеҳошо шу доранд, зиндагӣ кардасиянд ва баъзеҳои дигаша зан карда гирифта истифода бурдагиай. Апаву хоҳаро, шумо ин бадбахти беномуси бевиҷдонда бовар накунед. Не только ида, чандин таҳои дига аст ранги ҳами ки ҳамин хел суҳбат мекунанд, қатитон нарм гап мезананд, меҳрубона гап мезананд, худшона айноми вазир гап мезананд, айноми раими ғармиш гап мезананд, ай дигара дигар худшона дар шумо наздик мекунанду шуморо истифода мебаранд. Ай хел номардо эҳтиёт бошед, апаву хоҳаро. Ҳадаф ва мақсад охи кор кардан ай, фарзандатона як лиқмаи ҳалол додан ай. Вале як апаи дига ҳастай, гуфт ман видео мекунам, барое ки ман видеоша нагирифтам, гап назадам. Ҳатто чӣ хел карда, то ҳатто як сум барои фарзандоша роӣ накарда, пули коркардагиша дар ин падарсаг додай, дар ин очалана додай, ҳатто дар фарзандаш, дар модараш пул роӣ накардай ки ман хона бигирам тезтара гуфтай. Не ки модараш бо оби гирён ҳам очам гуфт видео мекунам, ҳам худам, ҳам кӯдакам дар пеш мемонам ки ин падарсаг чӣ хел фиреб кардагиам. Ман асабам бениҳоят бисёри вадай ин ҳаромзоди очаланати очаталоқи очзанталоқ гапҳои бениҳоят безеб гуфтагиай. Мебинем бутулкара ки дар ки мезана. Эй ҳаромзод, ман ту дар бесоҳиб нестам, фаҳмидӣ? Бесоҳиб тура мегам, тура мегам бесоҳиб. Дар як ҳафта ту ай номи худат гап назадӣ, ким ай номи ким киё гап задӣ, ҳатто ғайрати омадан накардӣ, ҷуръати омадан накардӣ, фаҳмидӣ? Очалана, ту як очаланати, ту оқи падар, ту як оқи падарӣ, фаҳмидӣ? Ту одам нестӣ ту. Видеои ояндаро ждать кунем, бародари азиз. Салому алайкум. Ассалому алайкум, акаву додаро, хотири оло. Салом ба ҳамаи бачаҳои ғариб, апа хоҳаре ки ғарибан, акаҷоно. Акаҷоно, касоне ки фарзанд надорад, Парвардигор соҳиби фарзандшон кунад. Чӣ орзуи мақсад қади рафтан ба шаҳри мусофирӣ, Парвардигор ба орзуу мақсадашон бирасад. Амин раббил-оламин. Акаҷоно, афкор шидам, дарди фарзанд бугум, дарди хидма бугум ё дарди квартирара бугум. Акаҷоно, афкор шидам. Ман ин маял гевраги ҳамечиде пояки шикастагӣ дорум, акаҷон. Ароба мекашум, акаҷон, ай кор миём, поякам сӯзор мекунад, дард мекунад. Пешоним зардол гуфте ба ҳурмати оло, акаҷоно, афгор шидам. Акаву додаро, ба зиёд мегӯем ки ҳами занак машиника, аммо ки Ҳақиқат надора, акаҷоно, ба ҳурмати Худо ҳақиқат надора, акаҷон. Чӣ маблағи ёрдам кардем, фақат машини кор гирифтан, акаҷоно, афгор шидам. Ба ҳурмати Худо афгор шидам. Акаҷоно, дар бадари мардум, ба ҳурмати Худо, касоне ки медонанд мара ба мефаҳманд. Онҳое ҳастанд, ки фарзандашон дарманданд, онҳое ҳастанд, ки квартирантан, ба дарди ман мефаҳманд, ака. Акаҷон, бачаи вазири тандурустӣ амрдин гирифт хича, акаҷон. Раими ғарми тағои майгу. Ма гуфтам шумо табута то гадоги кам, акаҷон, бар мехудо ҷамъ кам ки бирам. Бача як ман операция кунам дар шаҳри Москва биёрам, зинаи Москва овардагим ду бор давар неста ховиш кам дар Тоҷикистон, акаҷон. 5 бор ба ҳурмати Худо лечение ш гирифтам. Аммо дарча нафаҳмида намекунанд операция дар иҷа, акаҷон. Дар ҳама Москва якча гарантӣ додан. Як таригаша 40 рӯз пас бояд мебурдумаш. Сабаб шида ҳами бадбахт пайдо шид, дар дили ма даромад, ки маро ҷияни Раҳими Ғармиюм хостум, ки як ба рост мега соҳиби як хона шам. Аммо хато кардам, акаҷон, афгор шидам. Бачаякум вазъияти безеб да, акаҷон. И бачаякум забонаш дарун медроя. Ина бача, акаҷон, ба ҳурмати Худо да поликлиникаи ҳаштум ина бо